шабакаи интернетии Шорух Официал тақдим мекунад. ид омаду дар хона ҳама зиндонӣ, аз ҷабри вабо намеравем меҳмонӣ. дарҳои ҳама азизу дӯстон баста, навор мегирем, табрик кунем телефонӣ. салом ва дуруди бепоён ба ҳамаи шумо бинандагон ва шунавандагони шабакаи Шорух Официал. мо ҳаракат мекунем ки ҳар рӯз наворҳои тару тозаро пешкаши шумо гардонем ва имрӯз хостем ки як табрикоти худро баҳри ҳамватанон ва баҳри кулли мардуми мусалмон тақдим созем. бигзор ин рӯзҳое ки ба шумор мондааст барои иди Саиди Қурбон дуо мекунем дар якҷоягӣ ки ин ваборо Парвардигоро аз ватани мо ва аз тамоми кураи замин несту нобуд бигардонад. худоё ба ҳар як бемории мо шифо, ба ҳар як қарздории мо раҳо, ба ҳар як ғариби мо сабри ҷамил ато гардонӣ. Парвардигоре ки моро мешунавӣ, моро мебинӣ, аз ҳар як қадами мо огоҳ ҳастӣ, бигзор дар ин рӯзҳое ки ба шумор мондааст ҳар як гуноҳи моро авф гардон, ҳар як савоби кардаи моро дар номаи амволи ҳар яки мо китобат бигардон. худованде ки ҷон офарид, сухан гуфтан андар забон офарид. Парвардигоро забони моро буро бигардон, хондани Қуръон, хондани намозро барои мо душвор нагардон. бигзор ин дуои мо бандаҳои гунаҳгорро қабул бигардониву аз ҳама офатҳои заминиву осмонӣ моро дар паноҳат нигаҳ бидорӣ. Парвардигоро ғарибоне ки ба ҳар як нияти нек ба мулки ғарибӣ омаданд, Парвардигоро бо дасти пур, бо вақти хуш ба назди зану фарзанд ва падару модари хеш барбигардонӣ. аллоҳ ёри овари ҳар яки мо шумо.